Пятый круг. Команда! 60-66, готовы, Давай, ребята, молодцы! тамошобинони гиромӣ, айни ҳол мо қарор дорем дар дараи Ромид, ҷое ки дар ин ҷо бештар машқҳои дастаҷамона миёни варзишгарон баргузор мешавад ва чун мушоҳида мекунем ҳайати мунтахаби ҷудои Тоҷикистон дар ин ҷо машқҳои дастаҷамонаи худро мегузаронанд. Ногуфта намонад ки давоми зиёда аз 10 рӯз мешавад ки ин варзишгарон бо таъин шудани сармураббии нави мунтахаби ҷудои кишвар ба машқҳои дастаҷамона фаро гирифта шуданд ва мақсад аз ҷалб гардидани варзишгарон пеш аз ҳама омода шудани варзишгарон ба мусобиқаҳои сатҳи бонуфузи байналмилалӣ мебошад ва аз рӯи гуфтаи варзишгарон, аз рӯи гуфтаи намояндагони Федератсияи ҷудоии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо сармураббии нави мунтахаби ҷудои кишвар тамринҳо дар сатҳи олӣ қарор дорад. қисмати дуюми машқҳои дастаҷамона дар шаҳри Душанбе баргузор мешавад. мо рафти тамринҳоро пайгир мешавем ва аз ҷараёни тамринҳои мунтахаби ҷудои кишвар шуморо бохабар мекунем. дар роҳи расидан ба натиҷаҳои баланд дар арсаи байналмилалӣ танҳо истеъдод кофӣ нест. барои қаҳрамон шудан иродаи қавӣ, заҳмати шабонарӯзӣ, тарбияи дурусти ҷисмонию равонӣ ва омодагии ҳамаҷониба зарур аст. маҳз бо чунин ҳадаф ва бо мақсади боз ҳам беҳтар намудани сатҳи омодагии варзишгарон бо ташаббус ва дастгириҳои пайвастаи президенти Федератсияи ҷудои Тоҷикистон Исмоили Маҳмадзоир аз 11 то 28 июни соли равон дар яке аз минтақаҳои зебову хушбоду ҳавои кишвар доманакӯҳои Ромид машқҳои дастаҷамонаи ҳайати мунтахаби ҷудои Тоҷикистон баргузор гардид. албатта дар ин дараи Ромид тӯли 18 рӯз бояд ки дар ин ҷо машқҳоро гузаронем бо дастгирии бевоситаи раиси Федератсияи ҷудои кишвар муҳтарам Исмоил Маҳмадзоир ки ҳамаи шароитҳоро, ҳамаи чизҳоро барои варзишгарон, барои мураббиён инҷо омода карданд. бигем ки ягон мушкилӣ надорем. то 18 рӯз мо дар ин ҷо як марҳилаи аз ҳисоби физикӣ мегузарем. баъдан баъд аз ин машқҳои дастаҷамона яъне баъди 4-5 рӯзи истироҳат мо ба марҳилаи дуюм бо тактикаву техникаи дар рӯи бигем татами корро сар мекунем. ҷиҳати физикӣ омода кардани варзишгарон ва техникаи онҳоро пурқувват кардан аст. айни замон дар дараи Ромид ягон машқҳои ба қавли чӣ хубозмоӣ намешавад. ҳар машқи аз дар қисмати ҷисмонӣ ва обутоби бадан мебошад.
ҳадаф чиз қисмати аввали машқҳои дастаҷамона ки аз 11 то 28 дараи ромид мегузарад ҷиҳати ҷисмонӣ варзишгаронро пурқувват карда баъд аз санаи 6 июли соли ҷорӣ ки дар шаҳри душанбе машқҳои дастаҷамона идома меёбад дар он ҷо дастару қувваашро муайян карда ва ба чорабиниҳои оянда ки гран-при перу ва гранд-слами швейтсария мебошад муайян кунанд. ин ҷамъомади тамринӣ марҳилаи муҳими омодагӣ ба мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ба ҳисоб рафта тамоми нерӯ ва диққати ҷудокорон ба такмили маҳорати варзишӣ равона гардид. дар фазои орому мусоиди табиат варзишкорон имконият пайдо карданд ки бо рӯҳияи тоза, иродаи устувор ва масъулияти баланд барои ҳадафҳои бузург омодагӣ бинанд. машқҳои дастаҷамона ин сарҷамии худаш як бурд аст, як пирӯзӣ ҳаст ва машқҳои дастаҷамона ин ҳамон тавр ҳаст ки мо метавонем дар як ҷо тамрин кунем ва дар як ҷо хӯрок хӯрем ва дар як ҷо хоб кунем. одам дар ҳамин мавқеъ зуд ба формаи варзишӣ меояд. бале ин машқҳои дастаҷамоние ки мо айни ҳол гузаронда истодаем барои мо варзишгарон бисёр зарур аст, чунки барои мо қувваи ҷисмонӣ даркор аст барои дар мусобиқаҳо иштирок намудан ва мо низ бо тамоми қувва истифода бурда истодаем ин машқҳоро ва кӯшиш менамоем ки дар дигар машқҳои дастаҷамона низ хуб омода шавему дар мусобиқаҳо натиҷаи хуб ба даст орем. ҷамъомади мазкур таҳти роҳбарии сармураббии навтаиншудаи ҳайати мунтахаби ҷудои тоҷикистон мутахассиси варзидаи гурҷии Иракли Узнадзе баргузор шуд. ӯ аз рӯзҳои нахуст таваҷҷӯҳи асосиро ба баланд бардоштани омодагии ҷисмонӣ, устувории равонӣ ва интизоми варзишгарон равона намуда барои ҳар як ҷудокор барномаи махсуси тамринӣ тартиб дод. Иракли Узнадзе яке аз мураббиҳои беҳтарини дунё, ду карат беҳтарин мураббии Аврупо ва варзишгарони ӯ дар дастаҳои Гурҷистон ва Туркия чандкарата ҷоизадорони бозиҳои олимпӣ ва чемпионати ҷаҳон мебошанд. Хеле ки ӯ дар рӯзи бастани созишнома қайд кард, мақсади асосӣ ва стратегияе ки Федератсияи ҷудои Тоҷикистон пеш гирифтааст бо ҳамроҳии Иракли Узнадзе ин ба даст овардани нишони тиллои чемпионати ҷаҳон ва бозиҳои олимпӣ аст. ва мо боварӣ дорем ки бо стратегия ва бо шароитҳое ки роҳбарияти федератсия барои варзишгарон муайё кардааст дар ояндаи наздик мо метавонем соҳиби нишонҳои тиллои чемпионати ҷаҳон ва бозиҳои олимпӣ шавем. як муддат дар давлати Русия дар шаҳри Екатеринбург будам. машқҳои худро як муддат дар он ҷо бо ҳамроҳии бародарон гузаронидам. мактабашон як мактаби хеле хубу пурқувват буд. шароитҳояшон ҳамашон барояшон муайё буд ки варзишгарон метавонистанд худашонро дар мусобиқаҳои сатҳашон баланди байналмилалӣ нишон диҳанд. аммо хушбахтона имрӯз дар давлати соҳибистиқлолӣ ҳамаи шароитҳоро барои мо варзишгарон муайё карданд. мураббиёни пуртаҷриба, мураббиёни боқувватро ба ватан оварданд ки мисли дигар давлатҳо мо ҳам парчами азизи худро дар сатҳи байналмилалӣ баланд бардорем. дар тӯли ин рӯзҳо варзишгарон аз субҳи барвақт то шом бо машқҳои гуногуни ҷисмонӣ, давуҷаҳиш, барқарорсозӣ ва омодагии функсионалӣ машғул шуданд. зеро маҳз омодагии мукаммали ҷисмонӣ заминаи асосии пирӯзиҳо дар майдонҳои бузурги ҷудо ба ҳисоб меравад. ҳар як машқ, ҳар як лаҳзаи заҳмат ва ҳар як қатраи арақи рехтаи варзишгарон қадаме ба сӯи дастовардҳои бузург мебошад.
дар ҳайати ҷудои кишвар 27 нафар даъват шуданд. баъзе ҳайати даста бо сабабҳои беморию дигар 1-2-3 нафар иштирок карда натавонистанд ва дигар дастаи мунтахаб дигар варзишгарон пурра дар ин ҷо қарор доранд ва омодагиро ҳамаҷониба дида истоданд. дар як рӯз 3 тамрин дорем. мо ҳар рӯза соати 7 аз хоб хиста ба обу тоби бадан машғул мешавем ва мураббии нав машқҳои махсус дорад ки ба мо пешниҳод мекунад ва бо дастаи мунтахаб будан хеле хуб аст. мисол ҳамарӯза якҷоя тамрин мекунем, якҷоя субҳона мехӯрем, якҷоя хоб меравем. ба актарият бо тими мунтахаб тамрин кардан хеле хуб мебошад. дар ҳангоми тамрин кардан мо аз якдигар хеле чизҳои нав меомӯзем. хеле хуб мебошад бо дастаи мунтахаб тамрин кардан ва як шавқи зиёд пайдо мешавад. Нынешнем дзюдо физподготовка берет на себя большую ответственность и большую роль, поэтому что сейчас уже кроме тактики обязательно дзюдоистам надо физподготовка, чтобы они выдерживали ту нагрузку, ту условия, которые предлагает IGF, поэтому что соревнования и сборы у нас часто. Сейчас вы знаете, что по рейтингам спортсмены уже должны в первых числах быть, чтобы у них хорошая жеребьевка была, поэтому мы стараемся, чтобы спортсмен был в форме и физической, и техничной, что даст спортсмену выявить себя на высшем уровне. Условия здесь прекрасные, у команды тоже настрой очень хороший, боевой. И думаю, что наша команда достигнет тех целей, которые мы с командой в нынешних соревнованиях поставили цели. барномаи ҳаррӯзаи ин ҷамъомади тамринӣ аз 3 марҳилаи асосӣ иборат буда, ҳар яке бо мақсади баланд бардоштани омодагии ҷисмонӣ ва такмили маҳорати варзишгарон таҳризӣ гардида буд. тамоми низоми машқҳо тибқи талаботи муосири омодасозӣ варзишгарони касбӣ роҳандозӣ шуда, ҳар як лаҳзаи рӯз бо масъулияти баланд сипарӣ мегашт. дастгириҳои федератсияи дзюдои тоҷик барои мо варзишгарон ба мо шароитҳои хуб фароҳам овардааст, ки мо тамрин кунем ва дар арсаи байналмилалӣ парчами давлатамонро баланд бардорем. Бо дастгирии президенти федератсияи дзюдо имрӯз бо як мураббии хориҷӣ қарордод баста шуд, ки мо машқҳои худро дар дараи ромид шурӯъ кардем ва ин машқҳое ки дар ин ҷо баргузор гашта истодааст барои қавӣ кардани ҳолати ҷисмонӣ мебошад. субҳи барвақт ҳанӯз пеш аз тулӯи офтоб ҷудокорон машқҳои худро оғоз мекарданд. дар ҳавои софу форами кӯҳистон онҳо ба давидан машғул шуда, масофаҳои муайянро тай намуда, ҳамзамон машқҳои махсуси нафаскашӣ ва устувории ҷисмониро иҷро мекарданд. пас аз давидан тамринҳо бо услубҳои хоси муосири омодасозии ҷудокорон идома меёфт, зеро дар варзиши касбӣ маҳз ҳамин гуна машқҳои пайваста асоси муваффақиятҳои бузургро ташкил медиҳанд ва ҳар рӯзи тамрин варзишгаронро як қадам ба орзуҳо наздиктар месозад.
албатта машқҳои дастаҷамӣ ки дар бигем қаторкӯҳҳо дар баландиҳо аз ҳадди бар бояд ки аз 1300 метр то 1800 метр бошад. барои аму варзишгарон ин як бигем ки аз ҳисоби нафаскашӣ ва чӣ шура хуб мекунанд ва баъдан мо дар марҳилаи дуюмро дар бигем ки аз сатҳи бар пасттар мо мегузаронем. ин бисёр як нерӯи тоза ба варзишгарони мо мерасонад ки мо пурра мо бе ягон мушкилӣ метавонем дар мусобиқот иштирок кунам. дар рӯзҳои аввали машқҳои дастаҷамона бо пешниҳоди сармураббии мутахассиси хориҷӣ ва дастгирии варзишгарон маро сарвони даста эълон намуданд ва ман ҳам дар паҳлӯи сармураббӣ тамоми қувваву нерӯи худро дариқ намедорам, то ки тими мунтахаби мо ба натиҷаҳои назаррас ноил гардида парчами азизи давлатамонро баланд бардорам. пас аз анҷоми машқҳои саҳаргоҳӣ ва истеъмоли хӯроки пагоҳирӯзӣ барои варзишгарон фурсати муайяни истироҳат ва барқарорсозии бадан фароҳам оварда мешуд, зеро мутахассисони соҳаи варзиш хуб медонанд, ки барои расидан ба натиҷаҳои баланд на танҳо тамрин, балки барқарорсозии дурусти организм низ аҳамияти бисёр муҳим дорад. дар ҳамин муддат варзишгарон қувваи аз даст рафтаро барқарор намуда худро барои марҳилаи навбатии машқҳо омода месохтанд. баъде ки ман дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҷудо қаҳрамон шудам, ба ҳайати мунтахаб дохил шудам ва инак тӯли як ҳафта мешавад ки мо дар дарраи зебоманзари Ромид машқҳои дастаҷамонаи худро гузаронда истодаем ва бо мураббии нав машқҳо хеле хуб мебошанд. ҳамарӯза машқҳои мо аз 3 қисм иборат мебошанд ва дар саҳар мо машқҳои пагоҳирӯзӣ анҷом медиҳем ва дар нисфирӯзӣ бошад ва машқҳои физикӣ тамрин мекунем ва тамрини шом бошад ва қисмати бегоҳ бошад мо ба гимнастика ва дар машқҳои шом бошад мо ба машқҳои техникӣ тамрин мекунем. марҳилаи дуюми машқҳо ҳар рӯз аз соати 11 оғоз гардида то соати 13 идома мекард. дар ин фосила диққати асосии мураббиён ба такмили ҷанбаҳои техникиву тактикии ҷудо, иҷрои усулҳои гуногуни мубориза, баланд бардоштани суръати ҳаракат, қувва ва ҳамоҳангии варзишгарон равона мегардид. ҳар як тамрин бо барномаи дақиқ ва талаботи сатҳи байналмилалӣ баргузор шуда, ҷудокорон барои такмили маҳорати худ бо тамоми ҳастӣ талош мекарданд. ҷудои тоҷик дар замони роҳбарияти президенти федератсияи ҷудои Тоҷикистон ва стратегияи пешгирифтаи ӯ хеле рушд кард. дар арсаи байналмилалӣ мо тавонистем ҳам медали қаҳрамонии ҷавонон, ҳам ҷоизадори мусобиқаҳои ҷавонон ва наврасон, ноиб қаҳрамони ҷаҳон ва ноиб қаҳрамони бозиҳои Мастерс ва ду нишони биринҷӣ аз бозиҳои олимпӣ ба даст овардем, ки ҳаман натиҷаи стратегияи пешгирифтаи роҳбари федератсия муҳтарам Исмоил Мамадзоев мебошад. дар баробари ҳайати мураббиён барои таъмини саломатии варзишгарон ва назорати доимии вазъи ҷисмонии онҳо духтурон низ ҳузур доштанд. духтурон пеш аз оғози машқҳо ва дар рафти тамринҳо ҳолати саломатии ҳар як варзишгарро зери назорат гирифта, дар ҳолатҳои зарурӣ кӯмаки тиббӣ мерасонд ва тавсияҳои муфид барои варзишгарон пешниҳод мекард. чунин таваҷҷӯҳ ба масъалаи ҳифзи саломатии ҳайати мунтахаб бозгӯи он аст, ки дар омодасозии варзишгарони сатҳи олӣ ҳар як ҷузъиёт аз машқу тамрин то нигоҳубини тиббӣ нақши муҳим дорад ва маҳз ҳамин муносибати касбӣ заминаи муваффақиятҳои ояндаро фароҳам месозад.
من بعد از مسابقه که گرند اسلم دوشنبه شد در آنجا مدال را به دست آوردم، توانستم که به تیم منتخب کلانسالان تاجیکستان راه یابم و خیلی خوشحال شدم. ما طول یک هفته می شود که در دره رومیت مشق‌های دسته‌جمعی میکنیم با همراهی مربیان و اینجا آمده ایم و در اینجا ما 3 وقت مشق و تمرین میکنیم برای قوه فیزیکی خود را زیاد کردن و خیلی مشق‌های ما خوب هستند. پس از انجام تمرین‌های مرحله دوم و استعمال خوراک نصف روزه، هیئت منتخب جودوی کشور بار دیگر برای برقرارسازی نیرو و آمادگی به مشق‌های نهایی روز فرصت معین پیدا می‌کرد. این وقت استراحت برای ورزشکاران خیلی مهم بود، زیرا بعد 2 مرحله پرشدت تمرین بدن به برقرار شوی نیاز دارد. پس همین توازن درست میان مشق و استراحت امکان می‌دهد که ورزشکار با نیروی تازه و آمادگی کامل و مرحله سوم مشق‌ها وارد شود. قسمت آخری مشق‌ها طبق نقشه و برنامه تهیه شده سرمربی هیئت منتخب جودوی تاجیکستان ایرکلی اوزنادزه برگزار می‌گردد. برای هر یک ورزشکار وابسته به وزن، سطح آمادگی و هدف‌های در پیش ایستاده مشق‌های علاهیده معین شده، آنها وظیفه‌دار بودند که با مسئولیت بلند برنامه پیشنهاد شده را اجرا نمایند. این طرز کار امکان می‌داد که هر یک جودوکار کمبودی‌های خود را برطرف نموده مهارت تکنیکی و تاکتیکی خود را باز هم تکمیل دهد. من خود زاده دوران استقلالیت می باشم. این استقلالیت است که ما در چهاربینی‌های بین المللی آزادانه اشتراک میکنیم و با مشق و تمرین‌ها فرا گرفته میشویم و کوشش میکنیم که پرچم دولتی را بلند برداریم. تمرین‌های جنبسته روز هر بگاه از ساعت 17 آغاز گردیده زیاده از 2 ساعت ادامه می‌کردند. هر یک لحظه این مشق‌ها برای مربیان نیز اهمیتی مخصوص داشت، زیرا آنها سطح آمادگی، امکانیت و پیشرفت هر یک ورزشکار را با دقت ارزیابی می‌کردند. اول که آمدم با ما خیلی مشکل بود، چون که من که خردسال بودم با فیزیک آنقدر سر و کار نداشتم. در تیم منتخب که شامل شدم باید من فیزیک خودم را زیادتر کنم و در اینجا فقط مشق‌های ما برای فیزیک از اول کمتر مشکل بود و آهسته من در این مشق‌ها آموخته شدم و حالا نه آنقدر مشکل است. یکی از رویدادهای مهم این جمع آمدی تمرینی جلب گردیدن 2 جودوکاری با استعداد شادمان رضایف و ابوبکر شیرخ به هیئت منتخب جودوی تاجیکستان بود. حضور این 2 ورزشکار جوان امیدبخش روحیه دسته و رقابت سالم را باز هم تقویت بخشیده، امیدها را برای اشتراک با موفقیت در مسابقه‌های بین المللی آینده بیشتر نمود. خوشبختانه ما ورزشگران تیم منتخب جمهوری تاجیکستان امروز در دامنکوهای رومیت قرار داریم. خوشبختانه امروز مربیان تیم منتخب جمهوری تاجیکستان ما را به تیم منتخب دعوت کردند. تمرین های ما با همراهی تیم منتخب با همراهی مربی نومان، مربی با تجربه از گرجستان، مشق های دسته‌جمعی ما رفته ایستاده است. شکرانه از آن میکنیم که برای ما ورزشگران چنین شرایط های خوب را فراهم آوردند که ما ورزشگران میتوانیم در کجای خواهیم تمرین های دسته‌جمعی و تمرین های مشق های دسته‌جمعی بیرون از کشور را گذرانیم و در دوران صاحب استقلالی شکرانه از آن میکنیم که تمام شرایط ها را برای ما فراهم کردند که ما در مسابقه های سطحشان بلند بین المللی شان و شرف پرچم عزیز خود را بالا برداریم. متخصصان ساحه جودو نیز بر آن نظرند که شادمان رضایف و ابوبکر شیرخ در وزن‌هایی که هنرنمایی می‌کنند امکانیت خوبی رقابت با بهترین جودوکاران جهان را دارند. آنها علاقه در مسابقه‌های گوناگون مهارت خود را نشان دادند.
ва имрӯз бо заҳмату талоши пайваста кӯшиш доранд ки дар ҳайати мунтахаби кишвар мавқеи устувор пайдо намоянд. агар ҳамин рӯҳияи меҳнатдӯстӣ ва омодагии ҷиддӣ идома ёбад, ин ду чеҳраи ҷавон метавонанд дар ояндаи наздик бо баромадҳои арзанда Тоҷикистонро дар арсаҳои байналмилалӣ боз ҳам муаррифӣ намоянд. 2 сол қабл дар вазни 81 килограмм гӯштин мегирифтам. алон 2 сол мешавад ки дар вазни 90 килограмм омадам. дар ин муддат, дар ин байн якам осебҳои пайдарҳам доштам. натавонистам ки худамро дар мусобиқаҳои сатҳашон баланди байналмилалӣ зиёд нишон диҳам. хушбахтона бо дастгирии раиси федератсия муҳтарам Исмоил Мамадзоир мураббиёни нав ба мо оварданд ва мураббиён моро бар тими мунтахаб даъват карданд. ҳоло бошад тайёриҳои мо аз ҷиҳати физикӣ рафта истодааст. дар марҳилаи якум, марҳилаи дуюм машқҳои дастаҷамъӣ дар ҷудо шурӯъ мешавад. дар он ҷо маълум мешавад ки ба кадом мусобиқаҳо варзишгаро сафарбар мешаванд ва мо сайлу кӯшиши худро зиёд мекунем ки дар вазни ҳамин 90 килограмм парчами азизи худро дар сатҳи баланди байналмилалӣ дар мусобиқаҳо парафшон созем. ҷамъомади таълимиву тамринии ҳайати мунтахаби ҷудои Тоҷикистон ки дар фазои зебои доманакӯҳои Ромид баргузор гардид, то 28 июн идома ёфт. дар ин муддат варзишгарон як давраи муҳими омодагиро паси сар намуда, маҳорати техникӣ, омодагии ҷисмонӣ ва устувории равонии худро ба сатҳи баландтар расониданд. ҳарчанд марҳилаи аввали тамринҳо ба анҷом расид, аммо роҳи омодагӣ барои мусобиқаҳои бонуфузи байналмилалӣ ҳанӯз идома дорад. пас аз фурсати кӯтоҳи барқарорсозии ҳайати мунтахаби ҷудои кишвар ва марҳилаи дуюми ҷамъомади таълимиву тамринӣ ки дар шаҳри Душанбе баргузор мешавад, ҷалб мегарданд. ин марҳила бештар ба такмили усулҳои техникиву тактикӣ, рақобатҳои омӯзишӣ ва омодагии ниҳоӣ пеш аз мусобиқаҳои байналмилалӣ бахшида мешавад. ҳайати мураббиён кӯшиш мекунанд ки ҳар як варзишгарро ба авҷи омодагии варзишӣ расонанд, то онҳо дар муҳимтарин рақобатҳои ҷаҳон бо эътимоди комил вориди тата мешаванд. тибқи нақшаҳои сармураббие ки ба мо эълон карданд, ҳозир мо марҳилаи аввалро дар дараи Ромид рӯзи 28 июн ба анҷом мерасонем ва марҳилаи дуюм рӯзи 6 июл дар шаҳри Душанбе шурӯъ мегардад ва аз пеш тими моро мусобиқоти гран-при Перу ва Гранд-слам Швейтсария интизор мебошад. баъд аз марҳилаи аввал, дуввум ва сеюми машқҳо сармураббӣ ду дастаро тақсим мекунад ва ба ду мусобиқот мо сафарбар мешавем. ҳамаи ин дастовардҳо ва имкониятҳои нав маҳсули таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои пайвастаи роҳбарияти Федератсияи ҷудои Тоҷикистон мебошад. бо ташаббусҳо ва кӯшишҳои пайвастаи президенти Федератсияи ҷудои Тоҷикистон Исмоили Маҳмадзоир, имрӯз барои ҳайати мунтахаб беҳтарин шароити омодагӣ, ҷамъомадҳои босифат ва ҳамкорӣ бо мутахассисони варзидаи хориҷӣ фароҳам оварда шудааст. ин ҳама иқдомҳо бо як ҳадафи бузург амалӣ мешаванд: баланд бардоштани нуфузи ҷудои тоҷик дар арсаи байналмилалӣ. ин ҳама дастгириҳои президенти Федератсияи ҷудои ҷумҳурии Тоҷикистон Исмоил Маҳмадзоир мебошад, ки чунин мураббиёни сатҳи ҷаҳониро ба Тоҷикистон оварданд ва бисёр ҳам машқҳои хуб гузаронда истодаанд ва мо нагрузкаи худро гирифта истодаем ва умедворем ки дар мусобиқаҳо ҳамаи мо варзишгарони дастаи ҷудои кишвар натиҷаҳои хуб ба даст меорем. аз фурсат истифода бурда мехоҳам миннатдории худро ба президенти Федератсияи ҷудои Тоҷикистон муҳтарам Исмоил Мамадзоир расонам, ки ба мо варзишгарон стратегияи нави кориро ҷорӣ карда ва ҷалби мутахассисони хориҷӣ ва докторҳои хориҷӣ мебошад, ки ба мо новабаста ба системаи фармакологӣ, системаи тамринҳо ҳама чиз дар сатҳи олӣ аст. ва мо варзишгарон бояд
инро қадр кунем ва сидқан меҳнат кунем парчами ҷумҳурии тоҷикистонро баланд бардорем. ҳамчун иштирокчии бозиҳои олимпӣ ман боз ҳаракат карда истодам ва имрӯз шароите ки барои мо варзишгарон муҳайё шуд, мураббиёни хориҷие ки мо аз онҳо шинос будем ва натиҷаҳое ки онҳо ба даст оварданд медонистем, имрӯз мо бо онҳо кору фаъолият мекунем ва бо боварӣ дорем ки дар ин бозиҳои олимпӣ аз пеш истода ки соли 2028 дар Лос-Анҷелес баргузор мегардад, тими мунтахаби Тоҷикистон на 2 медал, балки зиёдтар ба даст меоранд. Таджикское дзюдо заслуживает большого будущего, потому что ребята по правде очень целенаправлены. Я думаю, что эту цель мы достигнем единством, с дисциплиной в команде, и будущие соревнования будут этим примером. умеду эътимод зиёд аст ки ин заҳматҳои шабонарӯзӣ дар мусобиқаҳои дар пеш истода самараи арзанда хоҳанд дод. ҷудокорони тоҷик бо рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ва масъулияти бузург барои ба даст овардани медалҳо, ҷамъоварии имтиёзҳои зарурии ҷаҳонӣ ва соҳиб шудани рохат ба бозиҳои тобистонаи олимпии соли 2028 талош хоҳанд кард, зеро ҳар як пирӯзии онҳо на танҳо дастоварди шахсӣ, балки ифтихори тамоми мардуми Тоҷикистон ва саҳифаи нави таърихи пуршарафи варзиши миллӣ хоҳад буд.